мусобиқаи бузкашӣ дар миёни мардуми тоҷик хеле маъмул аст. Аслан ин маросимро бо омадани ҷашни Наврӯз, яъне дар фасли баҳор бештар амалӣ месозанд. ин анъана аз тарафи ҳукумати маҳаллӣ ё баъзе шахсони алоҳидаи сарватманд низ дар тӯйҳояшон созмон дода мешавад. Як рӯз пеш бузеро сар мезананд ва дар об тарк карда мегузоранд. Рӯзи бозӣ дар як майдони васеъ гурӯҳи иштирокчиёни мусобиқа човандозон ҷамъ меоянд. ҳар касе ки ҷасади бузро ба марра мерасонад ғолиб дониста мешавад. дар вилояти Суғд, Хатлон, Водии Ҳисори Тоҷикистон ва Афғонистону Ӯзбекистон ин анъана машҳур гаштааст. тарзу усул ва қоидаҳои бузкашӣ дар тамоми ноҳияҳои Тоҷикистон қариб як хел мебошанд. то оғози бузкашӣ савораҳо дар ҷои муайян ҷамъ меоянд, баъд довар бузи сарбуридаро дар нуқтаи муайяне ба замин мепартояд. ин дам анбӯҳи саворон ба гирифтани буз мешитобанд ва бузкашӣ сар мешавад. дар бузкашӣ шахсе ғолиб дониста мешавад ки бузро аз замин бардошта ва ё бузи аз замин бардоштаро аз дасти аспсавори зӯран гирифта ба марра мерасонад. ҳангоми бузкашӣ бо чилбур ё ресмон бастани пои буз ба қоши зинаи асп манъ аст. баъзан ин анъана дар рӯзҳои ҷашни валодат, ақиқа, идҳо, баъзан тӯи арӯсу домод ва дигар маросим гузаронида мешавад.